Алло, баба. Ага, суроғатуна гап занед. ин гуна зангҳои телефонӣ ба шифохонаи парастории ҳамшираҳои Шафқат қареб ки ҳамарӯза ворид мешавад. Зеро ин макон барои нафароне ки дар ҳассостарин лаҳзаҳои зиндагӣ қарор доранд умеди охирин аст. барои пизишкон бошад фарқе надорад ки беморон гирифтори кадом дарданд, чунки расонидани кӯмаки паллиативӣ ё худ таскинбахш асоси кори табибони ин макон дониста мешавад. акнун гурӯҳи табибон кӯмаки навбатии худро бояд ба маризи муроҷиат карда чолшарифова расонанд, зеро дар қайди ин дармонгоҳ буда ранҷиҳо на ба табобат, балки ба таскин ниёз дорад. дараҷаи чоруми оризаи саратон ин занро зарфи 7 сол аст ки ба дарди ҷонкоҳ гирифтор кардааст. ранҷи бемор ҷонкоҳ аст. аз ҳамин сабаб ӯ на шабона хоби ором дораду на рӯзона. акнун гурӯҳи чандин нафараи таскинбахшон чол шарифаи 76-соларо барои коҳиш додани дардаш ба шифохона оварданд, зеро ба ӯ на ҷарроҳӣ кӯмак карда тавонисту на муолиҷаи якчандсола. таври ташхиси ниҳоии табибон нишон додааст, дарди ӯ рӯз то рӯз шиддат мегирад. бемор ҳоло дар як вақтҳои охир хуруҷи бемориаш дида мешавад ки ба дардҳои сахт оварда расонидааст. ӯ шабҳо хоб намекунад, аз дарда сӯзок пайдо кардагааст ва хуруҷи бемориам дида мешавад. бинобар ин ӯ эҳтиёҷ ба ёрии паллиативӣ дорад. омили аслии табобатнашаванда гардидани дарди ин пиразан чун дигарон дар бетаваҷҷуҳии худи онҳо арзёбӣ мегардад, зеро дар зинаҳои аввал имкони пешгирӣ кардани оризаи саратон мавҷуд аст, вале аз сабабе ки дард аз дард ҳам гузашта буду сипас чол шарифова ба муолиҷа пардохт, табобаташ номумкин гардид. бурда барвар гуфтанд ки ҳам хеле касаледам кӯпси қара булуда. баъди ҷарроҳ ё пеш аз он? пеш аз ҷарроҳ гуфтанд ки ҳам хеле касала. хмо медонем худаш намедона ягон грам ки хеле касала, мега гурдон. дар шифохонаи парастории ҳамшираҳои Шафқат ин бемор ягона нафаре нест ки ба қайд гирифта шудаву барои таскин бахшидани дардаш дар рӯйхат аст. онҳое ки на ба табобат балки ба дорувории таскиндиҳанда ниёз доранд кам нестанд. хубии кордарон арзёбӣ мегардад ки ҳама намуди дорувории махсуси камёфт ва таскиндиҳанда ройгон аст. кӯмаки мо на балки дар шифохона мебошад, балки мо бо кӯмаки ёрии паллиативии худро дар хонаҳои беморон мерасонем ва маълум мешавад ки дар ноҳияи Фирдавсӣ 169 бемор ба қайд гирифта шуда буд барои гирифтани ёрии паллиативӣ. он бемороне ки ба кӯмаки ёрии паллиативӣ беҳад муҳтоҷ мебошанд, мо онҳоро дар қайди алоҳида намихел дафтарчаҳои лозимӣ кушода гирем ки дар як ҳафта як маротиба аз тарафи ҳамширои Шафқат рафта аёдат гузаронида мешавад. ҳамчун доктори саратоншинос меравад, аёдати худро мегузаронад ва кормандони аз тарафи ҳукумат аз шӯъбаи социологӣ ва ҳамчунон аз мо дар ноҳияи худ боз кӯмаки психологӣ ҳам мерасонем. дар гузашта бемороне ки ба зинаи вазнинтарини дард гирифтор мешуданд ҳатто аз бемористон рухсат мегардиданд. ба чӣ гунагии азияти ҷисмонии бемору ҳолати равонии бемордор кам касоне таваҷҷӯҳ доштанд. акнун бо амалӣ гардидани кӯмаки паллиативӣ ё худ таскинбахш дар баробари ранҷур аҳли оилаи ӯ низ аз кӯмаки равоншиносу ҳуқуқшинос ва рӯҳониву корманди иҷтимоӣ бархурдор мегарданд. мақсади ҷорӣ намудани ин раванд дар бахши тибби Тоҷикистон низ дар он аст ки каме ҳам бошад ҳолати вазнини ранҷуру атрофиёни ӯ сабук карда шавад. ин як бемории саратон ба дахолат надорад ёрии паллиативӣ, вай ампутатсия ба ҳам дахолат дорад, постинсультни касало ба ҳам дахолат дорад, чунки дард хоҳед нахоҳед баъди ҷарроҳӣ ҳам дард мекашед, баъде ки садамот барасидед вай ҳам дард мекашед. ин як маъное дорад ки сари вақт рафта ба бемор кӯмакатон ҳамихел расонед ки вай бемор дардро ҳис накунад. кӯмаки паллиативӣ на танҳо хос ба онҳоест ки умрашон ба ҷой расидааст, балки кӯдакону наврасон низ ба ин намуди кӯмаки тиббӣ фаро гирифта мешаванд. тавре мутахассисони маркази илмии саратоншиносӣ изҳор медоранд, муроҷиаткунандагон ва ниёзмандон ба ин намуди кӯмак рӯз аз рӯз меафзояд, чунки оризаи саратон ҳам ҷавоншавӣ дораду ҳам рӯ ба афзоиш овардааст.
сангимо махмалиева ҳамагӣ 13 сол дорад. 6 моҳ мешавад ки аз дарди сангини ӯ пизишкон огоҳанд. саратони гулӯйбинӣ ҳамон оризаест ки умри ҷавондухтари 16 соларо қариб ки канда карда буд. танҳо пас аз ин волидайн рӯ ба бемористон оварданд, вале барои муолиҷа тиб ҳам оҷиз монда буд. танҳо кимиодармонию таскинбахшӣ ба ӯ кӯмак кард. акнун маротибаи савум аст ки роҳи нафаси ӯро кимиодармонӣ кушода месозад. سوم کورسکی لچن میگیریم در حالت خیلی وزن قرار داشتیم. روزی باشد خیلی سوز شدم. گلوم محکم شد بود. امی آخرون روزا ده ای گلوم اون میزگشت ورم کدی بود. بعد اون داری چنین کردیم خیلی سوز شد. داری خیمیایی گذراندم. بیمار مخمالی و سنگیما در назорати маркази ҷумҳуриявии илми саратоншиносӣ мебошад. вақти муроҷиат намуданд ба вақте ки ташхис муайян карда шуд ки дар бемори саратони гулӯбинӣ бо метастаз ба гиряҳои лимфатикии гардан аз ду тараф мебошад, ба падару модар пешниҳод шуда буд ки табобат сар карда шавад. омили асосии пешгирӣ нагардидани дарди сангимоҳ дар он аст ки сари вақт ба ҷое муроҷиат накардааст. пас аз ошкор шудани ранҷурӣ бошад, гаронарзиш будани воситаҳои табобатӣ муҳлати муолиҷаи ӯро сипарӣ кард. аз ҳамин хотир омили асосии зиёд гардидани онҳоеро ки бо саратони дараҷаҳои 3 ва 4 ба табибон муроҷиат мекунанд, масъулон дар камтаваҷҷӯҳии мардум ба саломатӣ арзёбӣ менамоянд. аммо ҳолатеро низ сарфи назар набояд кард ки ранҷурон аз нодуруст будани ташхис ба дараҷаҳои вазнинтари саратон расидаанд. дар зинаҳои аввал бошад, онҳо муолиҷаи нодаркор мегирифтанд. ташвиши дигар дар он аст ки кӯдакон низ ба ин дард бештар гирифтор мешаванд. бемороне ки аввалин маротиба ба шӯъбаи мо муроҷиат менамоем дар муддати 1 сол аз 100 то 120 бемор мерасад. барои оне ки ин бахши тиб дар кишвар ҷоноб карда шавад, дар коллеҷу донишгоҳи тиббӣ дар ин самт мутахассисон тайёр карда мешаванд. зеро тибқи пешбиниҳои созмонҳои байналмилалӣ теъдоди ниёзмандони таскинбахшӣ ҳамасола афзуда истодааст. танҳо дар тоҷикистон ҳамасола то ба 4000 нафароне ба қайд гирифта мешаванд ки бори аввал саратон доштанашон ошкор мегардад. то ба имрӯз дар кишвар бештар аз 13000 гирифторони саратон ошкор шудааст. дар як муддати 1 сол 3.5 то 4000 бори аввал беморони гирифтори саратон ба қайд гирифта мешаванд, ки ин дар марҳилаи сеюм ва чорум 55-60% нишон медиҳад. ба чиқадр ки ба мо маълум аст, бемороне ки сеюму чорум дараҷа ҳастанд, ин муҳтоҷи кӯмаки ёрии паллиативӣ мебошанд. ягона ташвиши пешгиринашаванда дар қаламрави сайёра он аст ки саратон ва гирифторшавии сокинони сайёра аз идора берун мондааст. омил бошад гуногун арзёбӣ мегардад. тараққиёти техника низ яке аз омилҳои афзоиши ин намуди маризӣ дониста мешавад. ба маркази мо ҳамасола зиёда аз 26000 беморон муроҷиат мекунанд. бори аввал, дуюм бора, сеюм бора. бори аввал картаи амбулатории нав бори аввал мекушодаги то 12-13000 мерасад, ки аз инҳо ба 3.5-4 нафараш бемори саратон ба қайд гирифта мешаванд ҳамасола. аз рӯи ҳисоботе ки мо дорем, аз 2006 сол нисбат ба то 2013 аз 1800 2000 то 3500 беморон зиёд шуданд, яъне ки як баробар зиёд шудааст. чунин нишондодҳои афзоиши саратон на танҳо тоҷикистон, балки ҷомеаи ҷаҳонро низ нигарон кардааст, чунки 100-солаи нав нишондодҳои навинро дар пай дорад. созмони умумиҷаҳонии тандурустӣ соли 1982 ёрии паллиативиро чун як шохаи алоҳидаи тиб эълон карда буд. давоми 6 сол мешавад ки дар тоҷикистон рӯзи шанбеи 2 моҳи октябр чун рӯзи умумиҷаҳонии кӯмаки паллиативӣ ё худ таскинбахш қайд карда мешавад. дар сатҳи ҷаҳон дар аввал зери ин мафҳум хизматрасонӣ пеш аз марг фаҳмида мешуд. агарчи то ба имрӯз дар ин шохаи тиб навгониҳои зиёде ворид шуда бошад ҳам, вале мафҳуми асосии он гум нашуда боқӣ мондааст. танҳо нозукии кор дар он аст ки нафари дар бистари марг буда бовар карда тавонад ки ӯ сиҳат мешавад, вале дард бошад дар хуруҷ аст.